салом алейкум тамошобинон ва ҳаводорони канали Либос ТВ. имрӯз мо дар бозори Корвон наҳм дарвоза тарафи пажарка то ҳақиша мерен ҳамиҷода тарафи пажарка да меган ахе одам мега ки гиҷоҳай мо як дукон ёфтем ҳамиҷода наҳм дарвоза да контейнеро наҳм дарвоза контейнеро явз мо дар бораи ҳами дукон бар шумо маълумот медиҳем ки соҳибаш ранги апай дилбарвори ай Дубай худаш бор меёра ай Турсия худаш бор меёра ина мисол инами ира абая япа ин халат ана ҳози мо аями халат сар мекунем ки чихел халати зур овардагиан апамон нархи ҳамира апа гап мезадем и чанд сумаи то размери чанда дорем 800 сомон 800 сомон 46 сар карда то чанда 50 ҳастаст то ай 46 сар карда то 50 размера доран ана нигоҳ кунед ки ай ду ҷо чӣ дора моделш бо вообще дига хелай ай тарафаш сангошам аҷиб будай ана турецки тозаан нархаш 800 сомон будастай мо барои аями ҳози шумода фақат чизои туркиша апам абзор мекунад нишон метавад шумо нигоҳ кунед чизои туркира касе ки харидора чизи тозаи туркӣ мегира и хеле фаршиви не ӯзбекистон нест мисол анаи двойка нархаш чандай ин 500 сомон ина 500 сомон чизи тозаи туркӣ рангош ҳастаст инам размерош ҳастаст ҳаста размер ай чанд то чанд гап зане ки инам аз 46 то 50 ҳастаст ай 46 то 50 ра дора напамон инам аз 40 сар мешавин то 46 размер ҳастаст ай 46 нархи ё чанд буд иноям 500 не ин 300 сом фақат чизои туркитона нишон ки ин Dolce Gabbana анами фирмаи тозаи зури ҷаҳонӣ анами Dolce Gabbana хай шумо дар бораи медонед чанд 500 сом 500 сомон буда инам и чиай иам двойка инам ламиражин турки тоза спортивный форма нархошам гап зане ки бифаҳмам 500 ин 450 инаш 500 сом ина марҳамат баъд ин куртка ҳастаст хай ин як дона мондагӣ ин чия чӣ меган суртук меган суртуки турецки тозашай ин тозаша ана марҳамат якас мара да комментария менависед ин суртук анами апам дора бо мисол заказ кен ҳами чиза меёрам ин 6XL 6XL барои то чанд пушай размераш хай касе ки 6XL пуш боша занг бизана марҳамат аҷа бо куртои ҳастанд ё куртои истеҳсоли гиҷо бошанд номаълум ҳамаи намея Туркия ё Ӯзбекистонан ва Ӯзбекистонро намегирем фақат Туркия ин Туркия фирмаи Дара ин 800 сомон 800 сомон баъд мана инам то размери чанд инам 800 ин ҳозир ду размер мондагӣ инам яктагӣ мондагӣ ба наздики ҳозир бо борба мерам ман бо мана ин вайо дорам двойко дорам инам вай стандарт ино ҳама ин дорам оли жемпро двойка на жемпро не двойка не короткий вайкати двойка да дарунаш ба вайкати нархош ин 300 сом 300 сом мана ин вайо дорам бад мана ин кардиган ина светош ҳастаст инам стандарт размер надорад стандарт ин ҳама свет ҳастаст аз ин мана ину спортивный вайоям иноям тоничка 250 баъд мана инам тоника инам хушрӯй инам турки ҳамаш ин 600 сомон хай бо нархаша арзон мешад мана инам размер ҳастаст аз 46 сар карда то 50 размер ҳастаст ин двойка ин даркошаи қатӣ чӣ хеле мисол кичкинаки нишон дем ин ҷои мешудагиш 700 ман ин ҷои мешудагиш 750 инам ман инам 750 баъд ино 700 анам ё дар бозор нестам вообще якам бора мо дидесем шанелои туркӣ 700 сомон апа ҳамин 700 сомон 700 сомон шанел 700 сомон двойка ё як стока не худаш тоқа ме светуш ҳастаст чанд расветка ду расветка ҳаст ҳозираш ба ё туркӣ ва ё садия ина шанел бад хай ина ин расветка халат ино халатам турки инам хушрӯй халати ва инам 750
750. Бо можно договориться. То мана ино ҳастаст. Кардиган инам. Ё кардиган ама? Кардиганои дароз ино. Шурӯи инам мана. Фаҳмо. Нақшона гап занед, то размери чанд Ин доред? 600 сомон. Размерош ҳастаст ина. Балшимер кам доред? Балшверкиам дорам ҳа. Баъд мана ин двойка ҳастаст. Обманка. Сиё. Иноям 600, инам нархаша вай мекунем. Договориться можно. Мана ин баъд инам кардиган. Инам турки. Инам Дарозтаре, 600. Дароз инам. Баъд мана ин двойка бо як намуди дигараш. Мана ин двойка куртая. Инам. Ами ҳамаи размерое ки ами то Размераш чанда меша дорам. мисол то 60 ша метавонанд ки шумо да муроҷиат кунанд? То ино 50 великанан ино. То 50 турецки ё ки не ба? Туркиян ино. Ё 50 турки ҳа ҳама. Ба размерои худмон чанд мешавад? Ба размери худамон ҳамин великан размерое ки то 58 мешад. Ана нафаҳмидан мунда курбуд. Мана ино баъд инам вай. Инам размераша дорам. Инам вай мегун. Ҳа чиқа шумо мағз медурустми шумо? Ин вай. Инам кардиган. Аболи курта автобустон. Баъд Виктория Секрет. Ино 400 суми. Бо договориться мекунем нархаша. Анами халати. Инҷои шудаш Якта гирифтаам ра 750. гирен то дода нишон дида паҷун. 750. Амра пишчая бибинем аввал пишча ин марҳамат нигах кунем. Мо ай пишт нишон метем то унатем ма пишча хушусиям кунам. Анам хе. Ина то поёнша марҳамат ина ҷаи сурати кадоми аста бо то поёнша чӣ дора версачка задагиай хай пешам нишон тем пеша хай пеша каса бигардем. Пеша ина пешашам то поёна версачи заги бори турки тоза нархаш 750. 750 сум то чандам размера дорӣ? Инам ҳастаст размерош. Размерош аз ҳаст. 46 сар карегиам. Баъд мана ино бо ранги кабуташам ҳастаст. Ранги кабучам дорӣ на? Чомнасимида. То 58 пуша метавонад ки шумо дам муроҷиат кунам? Ино размераш то 52 великанан ино. Батал де мисол 52 58 чӣ мешавад хидмат? Баъд мана ино. Инаи пушташ скромнияи пешаш фақат чӣ дора? Чӣ қатия? ҳисоби сангашта. Байта остинаш паям мана. Нархои чандаи нархи? Ин нархи индам 750. 750 сум. ина касе ки чӣ мекуна як бори дига ман гап мезанам адреси апамона наҳам дарвозаи бозори корон меин тарафи пажарканима то ахири бозор дар қариб наҳам даҳам мешава ана миҷада дуконшай миёен медроен рақам надора дуконаш ҳам хел омадан мегирен апай ки биден шумо Майрам. апай майрам суроғ мекунем ҷа ҳама мешиносаш наҳам дарвозада контейнер дар бо чизи новинкатона нишон ти Мана ино халато дорам мана. ина халатоҳо халатотон кадома нишон ти гап зади нархушона размер 280. 280 сомон Мана ин тройка. и тройкай тройкай ту Ин 800 сомон бо договориться карам. 800 сомон тройкаш и чиай Инам безрукавкаи турки. безрукавкаи турки и чанд будаст Ин 600 инам нархаш арзон мешад агар вай боша договориться можно. Мана ино. Мана иноям мана ин джинс вайо ҳаста. чианиё номшунага Джинс костюм ино. джинс костюми сиёҳ женский то размери чанда доринда Ин великан. великан Размерош ҳам. анавиё ё чианака гап мезади чӣ меган ёра номшунам гап зади Короткий куртаи вай турки. Мана ин 800 сомон. Бурукашка цигна. курта хати бурукиш 800 сомон Бо арзон мешад. Манам новай бо арзон мешавад пижамо ҳастаст. ана двойкаи ранги спортивка Пижамо 300 сомон бо унаям договориться. пижама ҳавай бидаям мара мегам пижама съёмка ки ҳамҷода пижама будаст нархиш 800 сомон туркиё янамо пижама дорем дигарашон нишон наметӣ Вай ҳамон ҳозир бор меояд бор ба қариби бо боршон меояд пижамо анамиҷа мием мо навор мегирем шумо да нишон метем касе ки дар канал обуна нест марҳамат обуна шава
کسی که ابونش دیگه کامنتر ده بنویسه چی فکر تخصص دارین ما شما دا عبیزتینا فکراتون خاطی سیامکا میکنیم. من همینجا پیژاما را دیدم یک پادپیسی بسیار مرا گاب زده سر پیژاما نصیبش چی میکنم. من همیشه بسیار خلاطه بیاین خریداری کنه که بزرگدان نیست. بسیار کپشن دارد. کپشنش هم همش اینم میبینید خودتون که چه خیلی دیزاینش چه خیلی تیار شده. باقی سربلند باشین. خدا حافظ.